агар 27 сола нашудаед ва хизмат накардаед, мумкин аст дар оянда агар хизмат кардан нахоҳед 28 000 сомонӣ марҳамат месупоред ва қонунӣ аз ин уҳдадории хизмат озод мешавед. мақомот мегӯянд, ки ҳоло дақиқ нест, ки қимати озод шудан аз уҳдадории хизмат дар артиш чӣ қадар мешавад, вале дар баъзе донишгоҳҳо ба донишҷӯён гуфтанд, ки агар хатм карданд 28 000 сомонӣ супоранд, ҳатман соҳиби билети ҳарбӣ мешаванд. дар Тоҷикистон чанде пеш қонуне қабул шуд, ки ба шумо ҳақ медиҳад ба буҷаи давлат пул супореду ба артиш наравед. баҳси зиёд дар ин бора дар вебсайти тамоми интернет баромада идома дорад ва мебинем, ки мардум дар ин бора чӣ мегӯянд. корбаре ба як одами Тоҷикистон гуфтааст, қимати эҳтимоле, ки барои озодӣ аз уҳдадории ҳатми хизмат дар артиш таъин карданд бисёр пули калон аст ва роҳест барои фирор кардани бачаҳои сарватмандон аз хидмат дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон. ӯ чунин навиштааст, ки инҳо нархе монданд, ки камбизоат якбора қашшоқ мешаваду барои худашон 28-30 000 сомонӣ пул ҳисоб намешавад. яъне ӯ гуфтагӣ аст, ки барои бойҳо ва барои бачаҳои баландпояи бачаҳояшон ва ин пул нест. ин бойҳо фарзандони худро аз хизмат мегурезонанд, ҳоло он ки лофи ватандӯстӣ мезананд. ва чунин ҳарфе навиштааст, ки бачаҳо ин Тоҷикистон аввал агар фикр кара бароед, ойлик дар унҷа чанд сум, маълим чанд сум ойлик мегирад дар унҷо. маълим гарчанде ки ойлик мегирад дар унҷо, ҳатто директор ҳам гӯем мешавад, даже дар хӯрданияш намерасад. ва 28 000 сомонӣ аз куҷост? ин хело фикри ин фикр аз тамоман ягон на ба мусулмони тоғра мебиёд, на ба асри 21. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед ва шумо чӣ фикр доред? ҳамин дуруст аст 28 000 сомонӣ ё не?